Ами сорсе маро ча тамошо мекунад? Э, ба, э. Теперь запомни. Ты теперь пацан, ты теперь с улицы, а кругом враги. Мошина ки сабдам, ина. Ина. Инами треза парид намиҷа. Э, ридагӣ, ами личкада ҷавоб те. Личкада ҷавоб те, қимбирӣ майнаи. Ина. Даруд рид меган ку инамиай. Қай бой мешим. Икон қимбирӣ буда паданалат. Зоғай намедонам шикамдард буда, ба фикрам ё гарсуз хӯрдагиай ё нашоистаи раби шикамдард аби пад. Айнами оина парид. Хай меғалтада дистунда. Ин аи ҳамсими май бачаҳо Юсуф, и Шаҳриёр дора, ӯ Фирдавс дора, ӯ Ислом дора, хай Баҳриддинай, и Ҷамшедай, лақаб Дуланай, и Синатай, фаҳмиди бародаро, и ана акай Абдуллоай, и Ҳокимай. Ҳазор раҳмат ака барои зиёфат, зинда бошӣ. Гуфтӣ ки ҷо бирем Баҳриддин? Ки ҷо да бирем бишинем? Инам ё сомонӣ, инам ё ҳамсинфом аст, сомонӣ суратгирӣ омагианд. Ина якта, дута, сета. Ина ҳама сомонӣ суратгирӣ омад. Бия хабр ака суратмон бигӣ. Рафтем. Рафтем суратгирӣ. Як, ду, се. Бе. Як, ду. Салом алейкум бародаро, ана ҳамсинфо қати шиштем, суҳбат кардем сари як пиёла чой. Пеш ки да ошиқ шидем, ки да хат нависондем, ки ра ғам додем, ки ғамон дода, ки бурда пушти мактаб задагмону чӣ чизое ки гузашт нақл кем хандидем. Бовар ки як шоми зур буд, беҳад. Ана вақте ки хайрхуш кардан ҳар ка хонаош рафт, бовар мекунем ганда зиқ шидам. Ҳаме мегӯм ки ҳаме ҳамсинфотон дар ҷое бошад, сарҷам шен, гап занем, бовар мекунӣ яксола зиқита меброрӣ. Худованд нигаҳбонтон, ҷое бошен, саломат бошен, зинда бошен. Бародаро ва ҳамсинфое ки набуден, ҷотон холӣ буд, обод бошен. Медонам сорсома тамошо мекунем. Гарени бад буд, боли мешинем. Ҷамшед, чӣ хелиш кунем?